ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам каме дар бораи қад суҳбат кунем, ба хотире ки зиёд суол дар ҳамин мавзӯъ омадагиаст ва ман мефаҳмонам ки қади инсон бо вазнаш бояд чӣ гуна бошад. хуб, бояд гуфт ки ин навор ҳам ба мардон ва ҳам ба занон муҳим аст. Ва дуюм ин ки бениҳоят зиёд ширкатҳои дорӯфурӯшие дар байни тоҷикҳою узбекҳо баромадагиаст ки доруҳое доранд ки гӯё қади инсонро баланд мекарда бошад. мехоҳам дар ин мавзӯъ ҳам каме суҳбат дошта бошем. чӣ хеле ки шумо медонед, аз аввали ташкилёбии канал мақсади ягонаимон ҳамин буд ки маърифати тиббии шумо баланд бардошта шавад ва шумо ҳар ҷое пул сарф накунед ва ба зарари худ доруҳоеро нахаред ки яъне онҳо ба шумо зарар биёранд ба ҷои оно ки фоида биёранд. хуб, мақсади ягонаи шабака ҳамин буд дӯстони азиз. пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунем, мехоҳам ду нуқтаи муҳим ва як эълонро ба шумо расонам. Якум нуқтаи муҳим ин аст ки дӯстони азиз, дар муддати якчанд моҳ, ҳатто 6 моҳ ҳам ношида, мо аллакай аз 100 000 нафар зиёд шудем. ин ҳама албатта ки бо шарофати дастгирии шумо шуд. аз ҳар яки шумо ман миннатдор ҳастам дӯстони азиз ва фикр мекунам шумо ҳам як чизе барои худ аз ҳамин шабакаи мо гирифтед. дуюм дӯстони азиз, ин эълон аст. бениҳоят зиёд ширкатҳои дорусозӣ, дорӯфурӯшӣ, стоматологияҳо, клиникаҳои шахсӣ, лабораторияҳо, ҳамин гуна яъне ки ҷойҳо ба мо бениҳоят зиёд муроҷиат мекунанд ки моро ба мардум тавсия деҳ, моро ба мардум реклама кун. ва мардумам бениҳоят зиёд ба мо менависанд ки доктор, дар куҷо ҷарроҳӣ кунем, дар куҷо дандонро табобат кунем, яъне стоматология, ба куҷо равем, аз куҷо дору харем, дар куҷо анализи фалон чизро супорем, дар куҷо ӯзӣ кунем. ҳамин гуна мардумам аз мо мепурсанд, вале ман мутаассифона ҳар яке онҳоро ба шумо тавсия дода наметавонам, ба хотире ки то чизе ки худам ба он боварӣ надошта бошам, онам ман ба шумо тавсия дода наметавонам, мутаассифона дӯстони азиз. ва имрӯз як касеро ки ман худам боварӣ дорам метавонам ки ба шумо тавсия диҳам. шахсоне ки агар ки ҳамин гуна бемориҳо мисли геморрой, намедонам, варикоцеле, варикоз, грыжаҳо, холецистит, санг дар талхадон, ҳамин гуна агар бемориҳо дар шумо бошад, шумо метавонед ба дӯсти наздики мо ки дар шаҳри Екатеринбург, дӯстони азиз хоҳиш мекунам ба диққат гӯш кунед, дар шаҳри Екатеринбург фаъолият мекунад дӯсти азизи мо. ҳамкурси ман аст Мансуруф Усмонҷон, ки бо як тими бениҳоят хубе ҷарроҳон, як командаеро ташкил кардаги ҳастанд дар Екатеринбург, дар беморхона, ва ҳамин гуна ҷарроҳиёро мегузаронанд ва гӯем ки консервативнаам, яъне баъзе бемориҳое ҳаст ки мешавад бо дору табобат гирифт, ҳамунам яъне табобат мекунанд. ва агар дар шумо ҳамин гуна бемориҳо бошад, яъне мисли геморрой, варикоцеле, варикоз, холецистит, намедонам, санг дар талхадон, ҳамин гуна бемориҳо агар ки бошад, шумо дӯстони азиз ба ҳамин ватсапе ки мебинед муроҷиат кунед. ин шахс ҳамкурси ман аст ва дар шаҳри Екатеринбург фаъолият мекунад ва агар ки шумо имконияти рафтан ба ҳамин шаҳрро дошта бошед, метавонед муроҷиат кунед ва шуморо дар он ҷо табобат кунанд. бояд гуфт ки сифати ҷарроҳие ки онҳо мекунанд, ман дар Москва ҳам фаъолият кардаги ҳастам, бениҳоят хуб аст, мисли ҳамон Москва аст, вале нарху навои оператсияҳо, ҷарроҳие ки онҳо мекунанд 2-3 маротиба арзонтар аст дӯстони азиз. ба ҳамин хотир ман амина ба шумо тавсия медиҳам ва хоҳиш мекунам ҳар нафаре ки муроҷиат мекунед ба ҳамин ватсап, вақте муроҷиат мекунед, хоҳиш мекунам ки босабр бошед, ба хотире ки дер ҷавоб медиҳад ва ҳар нафаре ки имконияти ба Екатеринбург рафтанро доред, хоҳиш мекунам ҳамуно муроҷиат кунед дӯстони азиз. хуб, рафта табобат гиред. сеюм нуқтаи муҳим дӯстони азиз, мехоҳам дар масъалаи монетизатсияи YouTube нуқта гузорем ва дар ин мавзӯъ дигар суҳбат накунем. аз шумо хоҳиш мекунам, ба хотире ки зиёд бародарон аз садҳо нафар дар комментариҳо нависанд ки доктор, монетизатсияро гирон кун, аз YouTube пул кор кун, меҳнат мекунӣ, намедонам, пулро ба ягон каси ё ин ки дар кор набошад хайр кун, ҳамин гуна менависанд. дӯстони азиз, накушодани монетизатсия ду сабаб дорад. якум ин ки YouTube бениҳоят зиёд реклама мегузорад дар наворҳо ва ин чиз ба шумо ҳам маъқул нест, ба худи ман ҳам маъқул нест дӯстони азиз, шумо наворро тамошо ҳам намекунед. дуюмаш ин ки дӯстони азиз, ҳамун рекламае ки YouTube мемонад зиёд аз наворҳои фаҳш иборат аст, наворҳои луч, урён, ҳамин гуна наворҳо ҳастанд дӯстони азиз. ман дар чандин навор баръакс худам гуфтагӣ ҳастам ки ҳамин чизҳоро тамошо накунед ва боз ҳамин чиз дар канали худам бошад, фикр мекунам дар ягон ҷо туғрӣ намегирад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ҳамин наворҳоро тамошо кунед, ба якдигар паҳн кунед, якдигар яъне маълумот гиранд дӯстони ҳамун одамоне ки ба шумо наздик ҳастанд. ҳамин кифоя аст дӯстони азиз. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро дар бораи қад. дарозшавии қад дар мардон то 18-20 солагӣ ва дар занҳо бошад то 16-18 солагӣ давом мекунад. пас аз ин, пас аз 20 солагӣ, яъне дарозшавии қад қатъ мегардад, яъне дигар дароз намешавад.
яъне агар ки аз тарафи физиологӣ гӯем. Дарозшавии қадди инсонро ду омил, ду фактор, ду чиз муайян мекунад. Яъне ҳамин ду омил муайян мекунад ки дар оянда қадди шумо ё фарзанди шумо чӣ қадар мешавад. Якум ин генетикӣ аст, яъне ирсӣ, ва дуюм ин омили муҳити зист аст. омили ирсӣ яъне генетикӣ гуфта дар мардум авлодӣ мегӯям, ба хотире ки ина қариб ҳама медонад, агар ки падару модар қадашон паст бошад, дар бисёр ҳолатҳо фарзандам қадаш паст мешавад. ва агар ки яке онҳо қадашон баланд бошад, дар бисёр ҳолатҳо мешавад ҳолатҳое ки фарзандашонам қадаш баланд шавад. Ва агар ҳардуяшон волидайн яъне қад баланд бошанд, дар бисёр ҳолатҳо қадди фарзандам баланд мешавад. ҳастанд албатта ҳолатҳои ки баръакс қадашон паст мешавад, вале ино кам рух медиҳад. ба ин таъсир расонидан ғайриимкон аст айни замон. Дуюм омил, дуюм факторе ки инам муайян мекунад ки қадди шумо чӣ қадар мешавад, ин омили муҳити зист аст. яъне ба ин дохил мешавад офтоб, ҳавои нафаскашӣ, яъне ҳавои тоза, хӯрокҳое ки мехӯранд, вақти хоб, кори вазнин кардан, яъне кори вазнин баръакс, яъне шахсро қадашаро паст мекунад. хуб ба ин албатта ки таъсир расонида мешавад. барои оне ки қадди худро чен кунед, ба шумо маслиҳат медиҳам ки аслан бояд қадро дар саҳар чен кард, ба хотире ки дар саҳар қадди инсон баланд мешавад назар ба бегоҳ, ба хотире ки дар байни стунумуҳраи мо, яъне дар байни муҳраҳои мо диске аст, диски байни муҳравӣ мегӯянд. онҳо дар давоми рӯз, агар шумо ягон кори вазнин кунед ё ин ки умуман корам накунед, он дар давоми рӯз паст мешавад ва қадди инсон паст мешавад. ва вақте шумо хоб мекунед шаб, стунумуҳра меёзад, саҳар вақте шумо қадди худро чен мекунед, қадди шумо баландтар аст назар ба оне ки шумо шаб онро яъне ки чен мекунед. мехоҳам кӯтоҳ дар бораи як мафҳуме ки онро ба забони русӣ индекс масса тела мегӯянд каме суҳбат кунем, ба хотире ки зиёд бародарон хоҳарон ба мо менависанд ки доктор қадди ман ба вазнам тоғрӣ мегирад ё ин ки не, чӣ гуна мо онро муайян кунем. як сайтеро мегузорам ки шумо метавонед дароед ба он бепул аст, қадди худро бо сантиметр менависед, вазни худро бо килограмм, ва он менависад ба шумо ки қадди шумо мувофиқ ҳаст ба яъне вазни шумо ё ин ки не. шумо яъне бояд вазн гиред ё ин ки баръакс вазн партоед. сайт дар поён мешавад ва инчунин ҳамун индексро ман дар инстаграми худам мегузорам. касе инстаграм дошта бошад, метавонед ба инстаграми ман дароед ва онро яъне метавонед скриншот карда ба худ гиред. чӣ хеле ки гуфтем, қадди инсон дар мардҳо то 18-20 солагӣ, дар занҳо бошад то 16-18 солагӣ метавонад ки дароз шавад. ва дар муддати ба балоғатрасии фарзанди шумо метавонед ки ба яъне дарозшавии қадди фарзанди худ таъсир расонед. дар ин муддат шумо бояд назорат гиред, ба назорат яъне фарзанди худро назорат кунед ки қадди ӯ аз ҳамсинфояш чӣ гуна фарқ мекунад. ва агар ки қадди ӯ паст бошад, яъне авлод ҳама қад баланд бошанду вале фарзанди шумо қадаш паст бошад назар ба ҳамсинфояш, ҳатман шумо бояд фарзанди худро назди духтур эндокринолог, ман дар инҷо менависам, эндокринолог баред. ва дар бисёр ҳолатҳо дар онҳо як гормоне ҳаст ки онро саматотропный гормон мегӯянд, он метавонад ки паст бошад. ин гормон ба он таъсир мерасонад ки қадди фарзанди шумо чӣ гуна мешавад, дарозшавии онро, яъне ки агар он зиёд бошад, қадди фарзанди шумо дароз мешавад. ва агар духтур эндокринолог муайян кард ки ҳамин гормон дар фарзанди шумо дар ташхисаш кам аст, он духтур ба фарзанди шумо ҳамон доруро менависад, ҳамон гормонро, ва қадди фарзанди шумо яъне ки баланд мешавад. вале бояд гуфт ки агар ки ҳамон гормон дар норма бошад, яъне ҳолати мӯътадил бошад, дар ин ҳолат духтур ба шумо наменависад гормонҳои саматотропный гормонро, яъне ба хотире ки дар бисёр ҳолатҳо дар ин ҳолат баръакс метавонад ки ин гормон зарар биёрад. шумо як мафҳуме аст, акромегалия мегӯянд ки баъзе узвҳо ба русӣ грубӣ мешаванд ва калон мешаванд назар ба дигар қисми узвҳо. ин гуна ҳолатҳо ҳастанд. ман якчанд суратҳои онро якчандашро мегузорам. хуб дар ин ҳолат агар ки саматотропный гормон хуб бошад ва боз зиёдтӣ ба ҳамон шахс ҳамон гормонро гузаронем, ҳамин гуна ҳолатҳо рух медиҳанд мутаассифона. барои ҳамин ҳатман духтур бояд муайян кунад ки ҳамин гормонро тием ё ки не. баъзе бемориҳои ирсие ҳастанд ки онро ахондроплазия, гипохондроплазия мегӯянд ки сабаби пастшавии қад мешавад дар инсон ва бояд гуфт ки назди духтур рафтан дар ин ҳолат ҳатман зарур аст.
ва дар бисёр ҳолатҳо инҳоро ҷарроҳӣ мекунанд ва 20-30 сантиметр мешавад ки қадди инҳоро дароз кард. То синни 18-солагӣ, яъне то синни ба балоғатрасӣ, шумо метавонед ки ба қаддарозшавии фарзанди худ таъсир расонед. Барои ин 4 роҳ муҳим аст ва шумо бояд инҳоро иҷро кунед ва донед. Якум ин албатта ки хӯрок аст. Бояд дуруст хӯрок хӯранд, зиёд меваҷот бояд хӯранд, зиёд сабзавот хӯранд, зиёд маҳсулотҳое хӯранд ки дар он сафедаҳо белкӣ яъне зиёд ҳастанд, метавонанд бисёртар моҳиҳо истеъмол кунанд ва кам бояд шакар яъне он шириниҳоро камтар истеъмол кунанд. Дӯстони азиз, хуб, дуюм дӯстони азиз, ин машқ аст. Машқ ҳам бояд дуруст кунад, яъне вазнин бардоштан ин қадди инсонро паст мекунад. Бояд дар турник яъне зиёд худро овезон кунанд. Инам метавонад ки дар синни ба балоғатрасӣ каме ба қадди инсон таъсир расонад ва метавонад ки қадди инсонро албатта ки дароз кунад. Сеюм дӯстони азиз, дуруст хоб кардан аст. яъне шумо бояд донед ки дар вақте кӯдак ба балоғат мерасад, яъне дар ҳамин синни ба балоғатрасӣ, дар ҳолати хоб кардан, дар ҳолати хоб зиёдтар ҳамон гармоне ки ман аллакай номашро гирифтам, соматотропный гармон, ҳамон зиёдтар ҳосил мешавад, ки ин сабаб мешавад ки фарзанди шумо яъне қадаш дароз шавад. яъне дуруст ва ба миқдори лозима бояд кӯдак хоб кунад. чорум дӯстони азиз, ин албатта ки дар сари миз бояд дуруст нишинанд. шумо чӣ хеле ки медонед, мо бениҳоят зиёд дар мактабҳо нодуруст мешинем сари миз. бояд ҳатман ҳамон муаллимонам бояд ба талабагон фаҳмонанд ки онҳо бояд дар партаҳо яъне дар ҳамон мизҳо дуруст нишинанд. инам метавонад ки ба қадди фарзанди шумо таъсир расонад. хуб, ин 4 роҳе буд ки метавонист ки ба дарозшавии қад таъсир расонад то синни ба балоғат расидан, то синни 18-20 солагӣ. пас аз 20 солагӣ то 30 солагӣ ҳамагӣ 2 роҳ вуҷуд дорад ки мешавад ки қадди инсонро баланд кард. ин якум ҷарроҳӣ яъне хирургический ва дуюм ин физиологӣ. хуб, роҳи ҷарроҳиро каме мехоҳам ба шумо фаҳмонам, зиёд ҳамин масъала савол шудагӣ аст. барои ягон нафари шумо ман инро тавсия намедиҳам, ба хотире ки шумо бояд донед ки барои қадро дароз кардан бо роҳи ҷарроҳӣ ҳамон устухонҳои поро яъне устухонҳои пойро мебуранд ва аппаратеро мегузоранд ки ҳар рӯз 1 миллиметр қадди шуморо дароз кардан мегирад ва шумо бо ҳамон аппарат қариб 1 сол 1.5 сол зиндагӣ мекунед ва зиндагӣ гӯем ки бесифат мегузаронед. ва ҳамон ҷарроҳӣ ҳам бениҳоят зиёд осложнения яъне ки оризаҳо дорад ки метавонад ки оқибатҳои нохуш дошта бошад ва шумо дигар ки роҳ гашта ҳатто ки натавонед. барои ҳамин ҷарроҳиро ман барои ягон нафари шумо тавсия намедиҳам. якумаш чӣ хеле гуфтам осложненияҳои зиёд дорад. дуюмаш ин ки вақте пойро мешавад албатта ки 20 сантиметр дароз кард, вале аз ҳисоби пой дароз мекунанд ва вақте пой дароз мешавад, тана кӯтоҳ мешавад, ин ба бадани шумо яъне туғрӣ намегирад, непропорсионально мегӯянд, ҳамин хел мешавад. ва роҳи ҷарроҳӣ танҳо ба шахсоне ки бемориҳои гипохондроплазия доранд, ахондроплазия доранд ва чӣ хеле ки гуфтам дар боло қадашон бениҳоят паст аст, ба онҳо тавсия дода мешавад ва онам ҳамагӣ 20-30 сантиметр дароз мекунанд ва гӯем ки аз зуромад ҳам ин корро мекунанд. дуюм роҳе ки мешавад ки пас аз 20 солагӣ қадди худро дароз кард, роҳи физиологӣ аст ва бо ин роҳ яъне роҳе аст ки шумо метавонед ки дар турникҳо худро овезон кунед ё ин ки аз аппаратҳое ки шахсро ёзиш медиҳад аз онҳо истифода баред, вале бояд донед ки ин каме таъсир метавонад расонад ба дарозшавии қад, каме дароз мекунад, зиёд не. мехоҳам дар ҳамин ҷо як нуқтаи бениҳоят муҳимро ба шумо расонам дӯстони азиз, ки зиёд бародарон ба мо муроҷиат мекунанд ки фалон ширкат дорӯе мефурӯшад ки гӯё қадди инсонро баланд мекарда бошад. ба хотире гиред ки ягон дорӯе нест ки пас аз 20 солагӣ шумо онро истифода баред, ҳатто то ҳамон 20 солагирам онро истифода баред ва қадди шумо баланд шавад. ва ҳамон ширкатҳо албатта ки биодобавкаҳо, протеинҳоро мисли аргинину дигараш барои мардум пешниҳод мекунанд ки гӯё қадди инсонро баланд мекарда бошад. дӯстони азиз, ин дурӯғ аст, аз он истифода набаред, он барои шумо нест, ягон фоида барои шумо надорад, яъне қадди шуморо дароз намекунад. дӯстони азиз, барои кӯдакон мегӯянд, фиреб мекунанд, намехе ки гӯё ки қадди фарзанди шуморо дароз мекунад. онҳо медонанд ки фарзанди шумо бе инам қадаш дароз шуда истодааст ва ин дорӯе вақти шумо метиҳед, яъне ҳамон протеинҳоро, қадди фарзанди шумо бе инам дароз шуда истодааст ва инҳо исбот мекунанд ки дидед аз ҳисоби ҳамин аргинини мо ё ин ки дигар биодобавкаи мо фарзанди шумо қадаш дароз шуд. ба ҳамин хотир чӣ хеле ки аллакай фаҳм мондам, мақсади мо ҳамин аст ки шумо фиреб нахӯред дӯстони азиз, бефоида нахаред ҳамон дорӯҳоро. ман боварӣ дорам чандин нафарҳои шумо харидагӣ ҳастед. касе харида бошад марҳамат дар комментария нависед ва метавонед фикри худро ҳам дар бораи ҳамин нависед.
хуб дӯстони азиз, дар ин мавзӯъ фикр мекунам ҳамин қадар маълумоте ки ба шумо расондам ин кифоя буд. Мақсади мо ҳамин буд ки шумо каме дар ин мавзӯъ яъне маълумот гиред. ва агар ягон саволҳо дар ин мавзӯъ бошад, метавонед дар комментария нависед. Ман ҳатман ба онҳо ҷавоб мегардонам. Дар комментария хоҳиш мекунам, дар ин мавзӯъ бошад нависед. наворо ба дӯстони худ равон кунед. Дар шабака агар обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед. Зангуларо низ пахш кунед. насиб бошад наворои хуб аз пеш ҳастанд. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.